методи гузоришро истифода бурда x ва y-ро ёбед ва ба мо як системи муодилаҳо дода шудааст. Дар муодилаи якум 2y баробари x ҷамъи 7 ва дар муодилаи дуюм x баробари y тарҳи 4. методи гузориш мегӯяд мо чиро дар назар дорем, яъне мо як тағйирёбондаро бо дигараш ифода менамоем то ки як муодилаи бо як тағйирёбонадор ҳосил шавад ки роҳи ҳалли он хеле ба барои мо осон мешавад. Биёед ҳар ду ин модулро сар нависем, яъне 2y баробари x ҷамъи 7 ва мо муодилаи дуюмро дорем ки дар инҷо x баробари y тарҳи 4 мебошад. ва чӣ тавре ки мо дар инҷо мебинем, дар муодилаи дуюм навишта шудааст ки x баробари y тарҳи 4 мебошад. ва хуб, дар муодилаи якум дар ҷое ки мо x-ро мебинем, дар куҷое ки мо x-ро мебинем, он x мувофиқи муодилаи дуюм бояд ба y тарҳи 4 баробар бошад. ва куҷое ки мо x-ро мебинем дар муодилаи якум, мо метавонем онро бо y тарҳи 4 ифода намоем. агар мо y тарҳи 4-ро ба ҷои x дар муодилаи якум гузорем, муодилаи якум табдил мекунад ба 2y баробари акнун ба ҷои x, муодилаи дуюм ба мо мегӯяд ки x бояд ба y тарҳи 4 баробар бошад. барои ҳамин ҳам ба ҷои x мо y тарҳи 4 менависем ва боз мо ҷамъи 7 дорем аз муодилаи якум. албатта чӣ тавре ки дидед, ман танҳо y тарҳи 4 ро ба ҷои x гузориш кардам ва y тарҳи 4 баробари x бошад ё ки x бояд баробари y тарҳи 4 бошад. ҳозир мо танҳо як муодила дорем ки чӣ хеле ки як муодилаи як тағйирёбонадор дорем, яъне ки 2y баробари y тарҳи 4 ҷамъи 7, яъне y ҷамъи 3 дар дасти рост ҳосил мешавад. мо метавонем дар ҳар ду тараф y-ро тарҳ намоем ва дар дасти чап ҳосил мешавад 2y тарҳи y баробари y аст ва он y ихтисор мешавад ва дар дасти рост танҳо 3 мемонад. ва мо метавонем боз ба аввал рафта ин муодилаҳо y баробари 3-ро гузориш карда. x роҳи осонтараш дар инҷост ва биёед гузориш мекунем. дар инҷо x баробари y тарҳи 4 бошад ва мо метавонем гӯем ки x баробари 3 тарҳи 4 аст. барои ин ки y чӣ хеле ки медонем y баробари 3 аст, x тарҳи 4 ки ин баробари минуси 1 мебошад. ва ҳалли ин системаи муодилаҳо x баробари минуси 1 ва y баробари 3 аст. ва мо метавонем онро ба муодилаи якум санҷем. дар инҷо 2 зарби 3 баробари 6 ки ҳақиқатан баробари минуси 1 плюси 7 мебошад. акнун бошад ва мехоҳам як чизи дигарро ба шумо нишон диҳам. дар муодилаи дуюм ки x баробари y тарҳи 4 аст, барои ҳамин ҳам барои мо осон буд ки гузориш кунем. ва метавонем яъне ки бо роҳҳои дигар инро низ ҳал намоем. бо y мо низ метавонем гузориш кунем. биёед инро як санҷем. бо чӣ роҳе накунем, боз ҳамон як ҷавобро мегирем. барои ҳамин фарқ надорад ки кадом роҳро шумо истифода мебаред. ба ҷои гуфтане ки x баробари y тарҳи 4, мо ба ҳар ду тараф 4-ро замм мекунем ва ба ҳар ду тарафи муодила, яъне x баробари 4 баробари y ҳосил мешавад. ҳар ду ин муодилаҳо баробаранд. ман танҳо 4-ро ба ҳар ду тараф замм кардам то ки ин ҳосил шавад. акнун ки ин муодила бо y нишон дода шудааст, ва мо метавонем дар муодилаи якум инро гузориш намоем. дар ҷое ки мо y-ро мебинем дар муодилаи якум, мо метавонем ба ҷои он x ҷамъи 4-ро гузориш кунем. ба ҷои 2 зарби y мо метавонем 2 зарби x ҷамъи 4 нависем. 2 зарби x ҷамъи 4 баробари x ҷамъи 7. мо қавсҳоро метавонем кушоем. 2x ҷамъи 8 баробари x ҷамъи 7 мегирем. мо метавонем аз ҳар ду тараф x-ро кам кунем. ва баъд мо метавонем боз 8-ро аз ҳар ду тарафи муодила кам кунем. дар дасти чап
ها اختصار میشوند و تنها x میموند. در دست راست باشد x ها اختصار شده تنها مینوس 1 باقی میموند. و ما با افاده اولان باز میتوانیم گزارش کنیم y برابر x جمع 4 داریم. برای این هم y برابر مینوس 1 پلوس 4 که برابر 3 است. و چه خیلی که میبینیم ما حل های یک خیلی گرفتیم، هرچند که به جای x نیو به جای y گزارش کردیم. و امیدوارم که این برای شما جالب بود.